Деворнигораҳои машҳури Саразму Ҳулбук, ҳайкалчаи гург ва ду тифл, кандакориҳои рӯи санг ва чӯб, сиккаҳои давраи Ҳахоманишиён ва Кушониён, пайкараҳои Буддо аз Аҷинатепа дар Эрмитажи Санкт Петербург нигаҳдорӣ мешаванд. Москав барои бозпас додани бозёфтҳои таърихие, ки замони Шӯравӣ дар ҳудуди Тоҷикистон пайдо ва баъдан барои нигаҳдорӣ ба осорхонаҳои Русия бурда шуданд, ризоят надод. Вазорати фарҳанги Тоҷикистон борҳо барои баргардонидани деворнигораҳо, дастхатҳои қадим ва тангаҳои тиллоиву биринҷӣ, ки арзиши нодири таърихӣ дошта, аксаран дар Эрмитажи Санкт Петербург нигаҳдорӣ мешаванд, муроҷиат кардааст. Аммо мақомоти масъули Русия дар посух ба муроҷиатҳои ба такрори Тоҷикистон гуфтанд, ҳеҷ заминаи қонуние барои бозпас додани ин осор вуҷуд надорад. Ин осор, ки нимаҳои асри гузашта аз мавзеъҳои таърихии Ҳулбук, Аҷинатепа, Панҷакети қадим, Деваштич ва Бунҷикат зимни кофтукови бостоншиносӣ пайдо шуданд, арзиши баланди таърихӣ доранд. Он вақт ки Тоҷикистон узви Шӯравӣ буд, ин осор ба маркази ин иттиҳод, Русия, интиқол ёфтанд. Шамсиддин Орумбекзода, вазири фарҳанги Тоҷикистон, рӯзи 19 апрел ба Радиои Озодӣ гуфт, ин посух онҳоро қонеъ накардааст ва ҳоло тасмим доранд дубора барои баргардонидани ин осори таърихӣ муроҷиат кунанд. Музаффар Азизӣ, бостоншиноси тоҷик ва корманди муассисаи тармими ёдгориҳои таърихӣ, рӯзи 20 апрел гуфт, русҳо дар суҳбатҳои расмӣ ва ғайрирасмӣ мегӯянд, конвенсияҳоеро, ки кишварҳо барои баргардонидани осори таърихӣ масъул мекунад, имзо накардаанд. Ин бостоншиноси тоҷик мегӯяд, даҳҳо номгӯ ва садҳо бозёфтҳои нодири таърихӣ дар Русия нигаҳдорӣ мешаванд. Ба қавли ӯ, ин бозёфтҳо муваққатан бо баҳонаи мавҷуд набудани шароити нигаҳдорӣ ба Русия интиқол ёфтаанд. Музаффар Азизӣ, бостоншиноси тоҷик, мегӯяд, бояд талош шавад, то ин осор баргардонида шаванд. Ӯ гуфт, ин таърихи 1300-солаи мо ҳаст. Вазорати фарҳанги Тоҷикистон мегӯяд, осори таърихе, ки ба Тоҷикистон тааллуқ доранд, вале дар хориҷи кишвар нигаҳдорӣ мешаванд, рӯйхат шудаанд. Моҳи декабри соли гузашта парлумони Тоҷикистон зимни баррасии рафти иҷрои барномаи давлатии ҳифзи ёдгориҳои таърихӣ барои солҳои 2012-2020 ин мавзӯъро матраҳ карда буд. Вакилони парлумон аз намояндагони Вазорати фарҳанг дархости баргардонидани осори таърихӣ аз хориҷи кишварро карда буданд.